ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнavo. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз боз як хабари хушхабаре дорем ки дар ҳақиқат ҳамаи муҳоҷироне ки мехоҳанд аз Тоҷикистон ба Россия сафар кунанд ё ин ки аз Россия ба Тоҷикистон, як хабари хушхабар барои нархи билетҳо. Ҳамаи шумо интизор будем ки мақсад раҳо кушода шавад. Мо якминушда эълон кардем ва ин хушхабаре ки дар бораи нарх аниқ дақиқ аст ки шумо дилатон пур мешавад. Рости гап интизор шудем ва ин хабарро пешкаш шумо мегардонем. Барои ҳамин нархи билет дар ҳақиқат беҳтарин аст. Ман мегӯям нархашро ва пешакӣ барои шумо як чизро гуфтанӣ ҳастам ки барои дигар бародарону хоҳароне ки мехоҳанд билет харанд ва нархҳои билетро фаҳмидан, ҳатман ва ҳатман дар ҳамин видео як лайк, як комментар, як хуб нависед ва ҳатман дар имо WhatsApp-тон падлица кунед ва дар пешатон кадоме бошад гап занед дар ҳамин видео лайк монанд ки дигарро бубинанд, чунки ин хабар дар ҳақиқат ҳама интизор аст ва мехоҳад ки нархи билети аниқро гӯянд, барое ки ҳар як чизе ки мо мегӯем аниқ, дақиқ ва ҳақиқат дорад. Нагзаронда тамошо кунед ки нархи билетро ма дар байни наву мехондагим мақсад мегӯем ки чанд сумае. Барои ҳамин видеоро нагузаронда бо сабр то охир тамошо кунед. Беҳтарин видео аст ва ҳамаи шумо хушҳол мешавед. Пеш аз ҳама як чизро барои шумо гуфтанӣ ҳастам ки дар авиакассаҳо бисёриҳо ҳастанд, бисёриҳо медонанд ки нархҳо қимат аст ва дар ин ҷо нархи давлатӣ ба танзим даровардагианд ки бояд нархи чипта ки мо дар оянда дар ҳамин видео дар пеш мегӯем. Дӯстони азиз, яъне ки нархи билет агар ба шумо аз нархи ки мо гуфтем қимат мефурӯшанд ё ин ки ягон баҳона қатъи мисол билетҳоро қимат мефурӯшанд барои шумо, ҳатман ва ҳатман метавонед ки ба ширкати Somon Air ё ин ки ба авиакассаҳое ки марказ ҳастанд, яъне шаҳри Душанбе занг занед, дар он ҷо шикоят кунед, чунки барои нархи билет иҷоза додагӣ нестанд ки шумо аз пеши худ мақсад чанд қайфоратон билетҳоро қимат ё ин ки дигар корҳо кунед. Ба ҳамин хотир ҳар чиз қонуну қоидаи хича дорад, талаботи хича дорад. Ба ҳамин хотир дӯстон, кадоме ки билетотон, мисол ман дар ин ҷо зикр мекунам ки билет чанд қай аз ҳамон зиёд агар савдо шуд ё ки ба шумо фурӯхта шуданд, ҳатман метавонед ки шикоят кунед ба мақомотҳои дахлдор. Зинда ва саломат бошед. ҳозир сар мекунем видеоро. Аввалин парвози мунтазам байни Душанбе ва Москва 2 апрел тавассути ширкати ҳавопаймоии Россия сурат мегирад. Ин хабар худи ҳамин рӯз, яъне таърихи 29/03/2021, 1 апрел бо гузашти беш аз як сол Россия парвозҳои мунтазами ҳавопаймоҳоро бо Тоҷикистон барқарор менамояд. тавре дар суҳбат ба хабарнигори Амид Ховар, директори агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода гуфт, 2 апрел ширкати ҳавопаймоии Россия УТЕР дар масири Москва-Душанбе Москва парвоз анҷом медиҳад. рӯзи сешанбе 6 апрел ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон яъне Somon Air дар хатсайри Душанбе Москва Душанбе парвоз менамояд. ҳамин тариқ Россия баъд аз Аморати Муттаҳидаи Араб, Туркия, Афғонистон, Ӯзбекистон ва Қозоқистон шашумин кишварест ки парвозҳои мунтазами ҳавоиро ба Тоҷикистон барқарор намуд. Мавриди зикр аст ки парвозҳои ҳавоӣ байни Тоҷикистон ва Россия бо сабаби хуруҷи бемории ана ҳамин вабо ки номашро гирифта наметавонем, барое ки YouTube иҷоза намедиҳад, аз 20 апрели соли 2020 муваққатан қатъ гардида буданд. ин дар ҳолест ки ҳафтаи гузашта роҳандозии парвозҳои мунтазами ҳавоӣ байни Тоҷикистон ва Россия дар ҷаласаи корӣ ки дар агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки сохторҳои авиатсионии Тоҷикистон ва намояндаи ширкати ҳавопаймоии Россия ЮТЕР доир гардида баррасӣ шуд. тибқи қарори қабулнамудаи мақомоти дахлдории Федератсияи Россия ба парвозҳои мунтазам байни Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар хатсайри Москва-Душанбе Москва бо зичи як парвозӣ дар як ҳафта аз ҳар ду ҷониб иҷоза дода шудааст. яъне ки дӯстони азиз, дар як ҳафта як маротиба парвоз мешавад ки аз ҳар ду ҷониб, яъне Somon Air як парвоз анҷом медиҳад ва ЮТЕР ширкати ҳавопаймоии Россия як парвоз. дӯстони азиз, ана ҳамон хабаре ки дар ҳақиқат шумо интизоред ва аниқ дақиқ аст нархи ин ки дар ҳақиқат ҳама инсонҳо хушҳол мешавад дар ин нархи билети ки ҳозир мо мегӯем. барои ҳамин ҳатман ва ҳатман лайк ва падлитсаро фаромӯш накунед ва видеоро ҳатман падлитса кунед дар имо WhatsApp шабакаҳои иҷтимоӣ ки хабарро бубинанд ва хабардор шаванд. дар ҷаласаи корӣ аз ширкатҳои ҳавопаймоии ватанию хориҷӣ дархост шудааст ки ба болоравии беасоси нархи чиптаи ҳавопаймо роҳ надиҳанд ва нархи чиптаро дар доираи арзиши аслие ки дар масири Душанбе Москва Душанбе ва Москва Душанбе Москва
$500 барои рафту омад ва $250 барои як тараф муайян гардидааст ба танзим дароранд. яъне дӯстони азиз, ин нархе аст ки дар ҳақиқат бисёр нархи хуб аст. бисёрёре мегӯянд ки олиам қимата. Не дӯстони азиз, каме ҳам сабр мекарда, ин раҳо кушода шуд. худоро шукр ки ин ҳам боиси ифтихор аст ки ватани мо тинҷ ором аст. ин вабо дар ватани аз мо аллакай ба қайд гирифта нашидестанд. ба ҳамин хотир роҳҳо кушода шуд. аз 1 апрели соли 2021 хушҳол мешаванд мардум ки мераванд аз пай ризқу рӯзӣ ва бисёриҳо шумо мегӯянд ки хайру гапи набуда мақсад парвоз бо муҳоҷират. Не дӯстони азиз, муҳоҷират худованд ҳар касам ба муҳоҷират намерасонад, чунки ҳамон мардак барои ризқи рӯзӣ фарзанд, зану фарзанду падару модараш сафар мекунанд ба дигар давлатҳо. ба ҳамин хотир дӯстон, заҳмат кашидан ин ҷои ягон айбаш нест, ягон ҷои чизаш нест. худо тинҷира бита, ҳамаш бо настар мешавад. ҳамаи шумо интизор буден ҳамин хабара. ман хостам ки ҳамин хабарро барои шумо пешкаш гардонам ки дар ин ҷо боз хабарҳои мо давом дорад. видеоро нагзанда тамошо кунед. дар пешатон кадоме бошад гап занед, дар видео лайк кунед ки паҳн шавад бубинанд нарх наворад. ҳоло вазъи ана ҳамин вабо дар Тоҷикистон мӯътадил аст. аз моҳи январи соли 2021 инҷониб ҳолатҳои нави сурати ана ҳамин вабо муайян нагардиданд. бо вуҷуди ин истоди ҷумҳуриявӣ оид ба тақвияти чораҳои зидди эпидемикӣ ки онро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода роҳбарӣ менамояд, бо исрор риояи чораҳои эҳтиётиро таъкид менамояд. дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, терминалҳои мусофирбар, нақлиёт, мағозаҳо ва муассисаҳои тиббӣ истифодаи ниқоб ҳатмист. яъне дӯстони азиз, рости гап дина ман як видео карда будам, 13 саволи шуморо ман дар инҷо навистагӣ будам. дар инҷо ман саволҳоро ба чани зурас кофтем ёхтем ҷавоб додем ва дар инҷо як то хатсайри мақсад ба мошин рафта мешавад. Москва гуфтагӣ савол додагӣ буданд, ман амира ҷавоб надодам ва хостам дар ин видео ба шумо бирасонам ки айни ҳол танҳо ҳавопаймоӣ ду ширкат, яъне ютер, хатисомон эр метавонанд ки парвозҳои ҳавоиро анҷом диҳанд ва ҳоло аниқ дақиқ нест ки бо мошин, яъне мошинҳои худ шумо метавонанд ки ба Москва ё ки Москва ба Тоҷикистон биед. инашам хушхабар мешавад. дар оянда иншоаллоҳ ҳаракат мекунем ки як навори хуб шавад ва беҳтарин наворҳоро шумо метавонед аз канали мо бибинед. ман рости гап қариб 1 сол мешавад ман намехоҳам ки дар канали мо подписатсия кунед дигар, лекин аз сабаби ки мақсад камтар просмотрон сиз шудагия, дӯстон шумо ҳатман дар канали мо подписатсия кунед ва дар видео ҳатман лайку поделитсия кунед ки ҳам видео просмотри баланд гираду мақсад пеши роҳи канал кушода шавад. ба ҳамин хотир як дастгирӣ аз мо ҳаракат ба шумо хушхабарро, аз шумо ҳам як ҳаракат лайк, поделитсия ва подписатсияро фаромӯш накунед. иншоаллоҳ ҳаматон ба ватани азизамон бармегардед ва ҳамаи шумо метавонед ки ба муҳоҷират озодона иншоаллоҳ сафар кунед. ва дар он ҷо барои справка ва барои дигар чизоша ман дина дар видео дигарин гуфтагӣ будам, метавонед ки видео дигарро дина парвостагӣ будам, видеоро метавонед тамошо кунед. худатонро наз нигоҳ кунед, эҳтиёт кунед. иншоаллоҳ боз хушхабарҳоро дар канали Ҳамнаво метавонед ки тамошо кунед. видеои нав дар бораи гӯштин мешавад соли 2021 ки аз пагоҳ ё рӯзи дигар метавонед ки гӯштини калонтарин дар шаҳри Пуло гузашт. ман барои шумо тайёр мекунам ва пешкаш мекунам. интизор шен, лайк, поделитсия, подписатсия. худованд нигаҳбонтон бошад. алиакбар ҳамеша дар хизмати шумо аст ва иншоаллоҳ ки бо сайти нави мо Тезсавдо барои эълонҳои ҳар як шумо аст, онҳо ҳам дар хизмати шумо мешавад. рақамҳои мо 908 46 25 занг занед, эълонҳои худро гузоред. дӯстони азиз, пеш аз видеоро сар кардан аз шумо як хоҳиш мекунам. барои ҳамин хушхабар як селка монанд бо номи Тезсавдо ки ин сайти мо аст, барои эълонҳои шумо аст. шумо метавонед ки дар селкаи зери видео описанӣ ва дар ҷои комментария закрепит кардагем ҳатман дар ин канали Tezsavdo.tg подписатсия кунед ва мо хушҳол мешавем. фақат дастгирӣ кунед, як подписатсияи шумо ягон сум пул намехӯрад. ба ҳамин хотир як дастгирӣ аз тарафи шумо ба мо шавад, мо барои шумо хизмат мекунем. подписатсия кунед дар канали Tezsavdo ки ссилкааш дар описани видео ва дар ҷои комментария закрепит кардагия. ҳаматон дар раҳмат ки мада боварӣ мекунеду суханҳои маро рад намекунед. худованд нигаҳбони ҳар як мо шумо бошад. то видеои оянда дар паноҳи худованд бошед.